Салом салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Саҳари рӯз кати ман пухтупаз кати имрӯзи дароз пухтупаз мекунем ҳамроҳ. Ман инҷода ман ва асала об кардеса мехоҳам торти медавик тайёр кунам. Бисёр чӣ мехоҳам тайёр кардан, леки кам хел бисёр не камтар мана якта торти медавик тайёр мекунам. Торти медавики хел ленивӣ мегӯянд ку ранги бисквит бар ин мекуниша мерезишада ва лист анам хеле мехоҳам кардан як бор. Инҷода қошиқ асала андохтам ва инҷа сливочное масло яъне щедрое лето беҳад ҳамин щедрое лето як бора қимат шудагӣ ҳастае ки 1 килоша ман 25 сомон мегирифтам, ҳозир бошад аллакай 1 килош 30 сомон шудагӣ, беҳад қимат ва боз амин ваи щедрое летода мо иштирок кардагӣ будем ва яшта чунки хел бозӣ чи короче хеле буд ва ман чихел гум пухтупаз кардам ҳам ютубда ҳам инстаграмда видеошо нишон додам, ҳам вай кардем гӯем ман иштирок кардему вай бо ман хел гуфтам ки блогеро кати барои ки дар телевизори сафина да нишон метиҳад ку хел пухтупазоша ё ваёша. Ман гуфтам ки яке блогеро кати ҳамкорӣ мекунам, масалан блогеро ки пухтупаз мекунам ки не айгиҷо даже ҳамоқа видео кардимам ягон чи умуман 0 реакция буд ва баъд дига накардам. Манҷа асал сирхак шавад. дирӯз бо ай магазин пергамент гирифтам. амана хел номаш 6 метр будай, 38 сантиметр будай. намедонам аки листи мода чӣ хел мешуда бошад. хуб дай инаш кунам инаш такунам намедонам ва хе сафед простига намедонам кадом тарафаш бошад ҳардуш гладкӣ ва бо чӣ хел нағз резинка доштае. алами хел ози тез торти медавика тайёр кунам, монам хамираша ё кремаша бо дига чизое тайёр мекунем. дӯстони азиз, давоми влог дар инҷо мана кулчаҳо аллакай расиданд, тез ман кулчаҳо рост кунам ва ин пергаменти бумага беҳад зур буда ки ман дубор да болош ҳамон медавика пухтам, набинен ягон қатра умуман начасида беҳад нағз ва гуфтам ки кулчаҳо яъне дар болои ҳамин кунаму ба партом шад. ва ман инҷода торти медавики ман тайёр шуд, ман хед вай баланд шудак ду тақсим кардам, як листи калон да ҳамаша андохтаму ва ду тақсим кардам. анам хед вай торти чихел гум тез тайёр кунам гуфтам ленивӣ медавик мегӯм ку анам хеле кардам. кремаш беҳад бамаза шудак. ин хеле крема ман якум бор тайёр кардам. сметана кативу тухму орду ҳам хеле чизо гӯем, лекин беҳад бамаза шудагӣ аст. ман ина ҳатман ҳам хел намемонам. ман ина хел ранги пирожни бар ин мебурам чоркунҷа баъд дар тарелка гирифта мемонам. ҳозир яхдонда монамша хушрӯ мулоим шавад. бе ҳаминам худаш беҳад мулоим ҳастае ки. дӯстони азиз, мана ин кулчаҳои идонагӯем ҷӯшаиноша нав гирифтам. мама хеле ростикавам хел гармидаку беҳад гарм ошхона ба зур ҳамҷода истодам вай кардистам ҳаракат кардам ки сиб сирхаки хушрӯ шавам. якташа аёдам биромадай гулмонам ҳондагиош ҳамаша ҳаракат кардам ки гулмонам ва инҷода ман ба таврам чакчаки ранга кардам. лекин афсӯс ки бинен хеле шуда намедонам барои чӣ дамдамак ва рангош низ иқа хушрӯ нашуд, ба чини дил нашуд. хай барои худмо мешад. ва инҷода гӯшт майда кардистам барои самбуса. гӯшта майда кардан намак кардан мемонуша меистад вай мекунам. баъд паго саҳри саҳар кати мехезаму хӯрока меандозаму ва самбусаҳои якта тина карда печонда мемонам. байда бисёр намекунам, як лист мекунам басай бисёри баъд дар кор нестае. ана мехел дӯстони азиз беҳад гарм. дӯстони азиз, ман бегоҳи рӯз шуд соат 5 шуда. намедонам ки охири он видео соати чанд буд, чӣ буд сёмка карда буд. ман ҳушам ин пухтупазу бо кӯча рафта омадам, кор доштам якҷо ва рафтам омадам ва бо мана паҳлавая низ
тайёр кардаистам. Вайша сафедиша молам бинен вайшда. Шакараш хушоб нашда. Некамха бисёр болад задамша. Ана Михаил дӯстони азиз, боварӣ дорам ки ҳоли имрӯз ҳама серкор умуман ман успед накардаистам. Намедонам барои чӣ. Хайр асос он ки якта ҳама чизома пухта гирифтаистам. Ана Михаил кӯдако 5 минут пас мебиён ин те вай те ина мерасан вая мерасан. Мультик мемонишоно не чем мультика ин кухни интереснитар. Ана Михаил баъди чормағзошам андозам каси мавизаш баъд монамшам намедонам. дӯстони азиз манам онҷида дадаш рафтан кор доштан ва ман маршрутка ждат кардистам. ҳиҷнеки моя маршрутка болуда якта истода ҳиҷнеки биёда дер мондистем шом шудаста уже кӯдако кати истоде намедонам чӣ ба наомадаста. вале пиёда рафта расида будем чӣ просто ва сиёҳуша ман бекаляска гирифтам ҳамҷо омадем истодем ака гуфтам яке мебиёя маршрутка нест маршрутка ава болоя маршрутка нест. намедонем чӣ кор кунем истем биё. дӯстони азиз мо навъай меҳмонӣ омадем ва ростика ба ёдам биромада ками гӯштои намак кунам барои пага сайри барвақт шӯрбо андохтани ҳастам ва бо гуфтам ки хаям ай болоша медарам пакет дами хел мемонам шудна фақат ки ай болош ками намак мечӯшам ки то ки хушрӯ камтарам бошад намак хӯрад. намедонам чӣ хел гӯшти устуғондор гуфтам устуғонҳои майдача гиред лекин намедонам ки барои хом шӯрбо лекин намедонам ки чӣ хел аст умуман надидам барои ки вақт умуман нашуда гӯям бо камтар майда шуда гирифтам ва ҳозир ҳамаша холодильникда мондагӣ ҳастам. ҳавай успед накардам ки пиёз майда кунам барои саҳрӣ вайда самбусада. хайр иншолло насиб вай успед мекардагистам де ҳам вай карданда чӣ мегӯянд ҳам пиёз тоза карданда ҳам самбуса ҳам шӯрбо андохтанда. хайр хом шӯрбо че меандозӣ шахташ майда меҷӯшад. камтар намак андозамша камака кам бошад намак хӯрад нағзай бо гӯшт хушрӯ мебиёд. ана мехел дӯстони азиз ҳозир ман равам кӯдако дери баъд омадем кӯдако дастурӯшона шудан болои диванда мультик тамошо карда шидя. ана мехел ниёз яхдонда мемонам ки то ки хушрӯҳак истад. ҳам хел монда ҳастам ки ҳозир тез короям мешаму сраза хоб дига ҳеҷ кор намекунам пага барвақт ҳестан дар кор. ана мехел дӯстони азиз манам пахлаваи ман охиронаш гӯем охирон чизе ки ман тайёр кардам гӯем ҳамин ва бо насиб дига чизоша пага яъне самбусаву хӯрока паго сайри барвақт мехезаму тайёр мекунам. мо нав аз меҳмонӣ омадем соат 11 шуда 11 гузашта қариб ки ва боз хостам ки влога ба охир расонем ва ҳатман ҳар яки шумои дӯстони азиз бо иди нав табрик мегӯям. боварӣ дорам ки паго ҳама серкор ҳама меҳмонравӣ боз як бори дига дӯстони азиз иди нав муборак. хайр то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.